муносибат ва муқоисаҳои Тоҷикистон бо Қирғизистон. Тоҷикистон ва Қирғизистон ду кишвари ҳамсоя ва узви собиқ Ҷамҳурии Шӯравӣ мебошанд. Ҳар ду кишвар соли 1991 пас аз пош хӯрдани Иттиҳоди Ҷамҳурии Шӯравӣ истиқлолият ба даст оварданд. муносибатҳои дипломатикии ҳар ду кишвар соли 1993 эҷод шуданд. ҳукумати ҳар ду кишвар бо ҳамдигар муносибатҳои хубе доранд. гарчанде мардумони минтақаҳои марзии ин ду кишвар таниш ва муноқишаҳое бо ҳамдигар доранд. Тоҷикистон ва Қирғизистон 976 километр марзи муштарак доранд ва танҳо 504 километри он муайян ва аломатгузорӣ шудаанд. пас аз пош хӯрдани Шӯравӣ ин ду кишвар бо масъалаҳои марзӣ дучор мебошанд ки ин масъала боиси таниш ва муноқиша миёни аҳолии назди марзӣ гардидааст. пас аз пош хӯрдани Иттиҳоди Ҷамҳурии Шӯравӣ чандин маротиба муноқиша миёни аҳолии назди марзӣ рух додааст ки ин муноқишаҳо талафоти ҷонӣ ҳам ба миён гузоштаанд. барои бартараф кардани танишҳои марзӣ Тоҷикистону Қирғизистон дар рӯзҳои гузашта бар сари мубодилаи минтақаҳои баҳсӣ тавофуқ карданд. мувофиқи тавофуқнома якчанд минтақаи Қирғизистон ба Тоҷикистон ва якчанд минтақаи Тоҷикистон ба Қирғизистон мегузарад. пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ва пойтахти ҷумҳурии Қирғизистон шаҳри Бишкек мебошад. забони расмии Тоҷикистон забони тоҷикӣ ва ё форсӣ, забони расмии Қирғизистон забони қирғизӣ ва забони русӣ мебошанд. Тоҷикистон дорои масоҳати 143100 километри мураббаъ мебошад. Қирғизистон бошад 198500 километри мураббаъ масоҳат дорад. аҳолии Тоҷикистон 9 440 000 нафар буда, аҳолии Қирғизистон 6 470 000 нафар мебошад. аз ҷиҳати иқтисодӣ Тоҷикистон бо даромади солонаи 8 миллиард 152 миллион доллар дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 143-ро ишғол менамояд. Қирғизистон бошад бо даромади солона 8 миллиард 262 миллион доллар дар ҷаҳон як зина болотар аз Тоҷикистон мақоми 142-ро касб намудааст.